ассалому алейкум дӯстони азиз, сазаи нағзаин саломатиё хубай духтарако. Имрӯз ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳам. Тоза материалҳои туркӣ доранд. Ҳам паплин, ҳам ипек бисёриё мехостанд. Марҳамат духтаро. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 2-ю 3-ю дарвоза 119 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ мешавад. Ҳамаи борошон турецки тозаи. Ҳозир ворид мегардем. Паплинакҳои беҳад хушрӯ доранд. Ҳам сангчадор, ҳам бесанг. Хулас то охири навора тамошо кунен. Доставка доранд, рақамашон ҳаст, рақамҳои худи савдогар дар рӯи экран ҳаст. Нависед, маълумоти бештара бо аз хичон пайдо мекунед. Инамино туркиёи тозаян. Нигоҳ кунен. Марҳамат. Ё чанд сомон? Ина нигоҳ кунен. Сангдорош 350 сомон турецкиша. Бесангаш 250 сомон. Касоне ки оптом мегиранд, бо арзон мешава. Доставка ҳамаи ҷо доранд духтаро. Ина каседа доставка дар корай. Нависен, доставкатон мекунанд. Ана баъд бо ина горошек. Горох бисёр мара мепурсиданд подписчико. Ина марҳамат горошек. 1000 намуд горошек. Нигоҳ кунен чӣ қабул необычнира расветкаҳо доштиян. Нархшон чанда инёра? 220 сомон. Нигоҳ кунен 220 сомон гарохҳои фасон як либосаш. Нархи як либосаша дар назар дорем духтарако. Марҳамат хоҳен инаи моделҳо ҳастай. Баъдана сафед мепурсанд. Сафедҳои хушрӯ доранд. Диден чихе моделакҳои фасон. Иё чанд сомон? Ино 250 сомон. Баъд чихеле ки хитон медонен ки турецки паплино мисол ҳеч намешаванд, шута мепӯшен. Сифатҳои олишай. Аллакай ино чанд сол шид мефурӯшанд амихе паплинои туркӣ медонанд хучон ки кадом бор нағзай. Мана марҳамат ина ёш бо хушрӯа принтош. Ё чандаан? 230 сомон. Хушрӯгии ра бинен духтаро гулошона 230 сомон. Аи сангдоро чи? Ана ин модело сангдорош 300 сомон. Ина тоза турецки паплин духтаро. Ҳатман биёен ай пеш як маротиба нуқтаи савдошона хабар гирен. Ина ёш бо новинка будай. Ино ҳамаш 350. Мана туркии фасон 350 сомон. Ай гилчамайда чи? Ино бесанган 220 сомон. Мана духтарако диден ин модело чи? Иё сангча доран 300 сомон. А қисми боло чи? Бинен. Ира бинен хушруван ва ё 300 сомон сангдор. Агилдоро чи? Ам қисми боло ҳамаша. Духтаро нигоҳ кунен чихо паплинакҳои фасон сангчадор турки тоза 300 сомон як либосаш. Бисёр хоҳиш мекунанд духтарои мо паплинои туркира. Ина марҳамат, ина беҳтарин новинкаҳо баҳри шумо мегарда духтаро. Ҳамаи ҳамино 300 сомонӣ. Ана баъд тигрҳои фасон доранд. Ё чанд сомон? 300 сомон шида я ино 50 сомон буданд духтаро. Диден дариҷа 300 сомон. Ҳатман биёен сангдорш бо 300 сомонай. Ина рулон доранд духтаро. Дар бораи чанд метра дар корайтона бо хичонкатӣ гап занен. Марҳамат турецки тоза паплинакҳои фасон барои шумо дар нуқтаи савдои 119 бозори Корвон, тарафи Пажарка, 2-ю дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ. Ана баъд ҳаст нерхи моделҳо. Моделҳои новинка. Ё ипекан? Ҳа? Ина 400 сомон. Ина ин моделҳо новинкаян 400 сомон. Бинед тоза турецки. Туркӣ бисёр мепурсанд. Ина духтарако туркиёи оригинал. Ина ино ипекана? Ё чанд сомон? Сангдорш 700 сомон, бесангаш 600 сомонай. Мана ипеки оригинал каседа дар корай. Биёен ина турецки тоза. Ишам ҳамин нархай. 600 сомон бесангшай. Диден духтаро 700 сомон ина сангдорош. Мана хоҳишмандо ина 700 сомон сангдорош. Иш чанд сомай? Иам 600 сомон. Ина мино ҳама 600 сомонӣ бесангаш. Ира бинен хушрӯане. Мана ин тарафам ҳамхела ҳамаш. Хулас нигоҳ кунен ипекошона духтаро. Ина миё ҳамаш ипекай. Кадомиша ки мегирен сангдорош 700 сомон, бесангош 600 сомонӣ. Мана ҳамхе тамошо кунен, скриншот карда партоен доставкатон кунанд. Агар имконияти омадан надошта бошен. Лекин агар биёен бо нақстар мешава, барое ки интихобшон хеле зиёдай, ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен. Мана нигоҳ кунен. Иқа моделҳои хушрӯ боло будаги чанд сомон? Бесанга 250 сомон тигро паплинана 250 сомон. Ана сангчадорш чи?
сангчадорш 350 сомон. Айни гулочи 220 сомон бесанг اینا 220 سومون بسنگ سنگچه‌دارش 300 سومون. خلاص انتخاب خیلی زیادی پاپلین و ایپکای ترکی در انمی مگزین 119 هم نگاه کنین همش پاپلینه همش باری نوینکای با ایوش بینین چه خوش رو اینا زنونه میپرسید اینا برای مادراتون خوش رو چه ای چند سمه همجا همش 220 ماه اینا نگاه کنین همش 220 سومون تورецکی توز زدخترکو اینا یو چند سومن اینا سنگچه‌دارو را بینین چه فسونه 300 سومون 300 سومون کدام میشه که میگیرین 300 سومونی حتما بیاین ای پیش بختون تماشا کرده انتخاب کنین انا انتخابی زیاد زیبا انا ایو چند سومن 360 سومون تورецکی توزه ای ایره بینین دخترو چه فسونه کن خلاص با همین نوار امروزه مراجعه بس میکنیم یک بار دیگر تکرار میکنیم بازار کاروان طرفی پژارکا بین یکم و دویم دروازه بین دویم و سوم دروازه 119 مگزین ریادی مگزین های شیشگی برای معلومات بیشتر رقم های سوداگر هست در روی اکران همراه چون با هم صحبت شوید دخترو